салом хоҳарон, салом апоҳо, модарон, салом ба ҳамаи дузандаҳо. Мана ин куртае ки қисми якумашро ба шумо пеш аз ин навор партофта будам, қисми дуюмашро ба шумо ҷои кисадӯзиашро нишон медиҳам. Ман ин куртаро то дар танам чен накардам, чени танам нагирифтам, миёнашро надаровардам. Рости гап ман ватичкаҳои ман вақте ки шумода нишон додам калта будан, дарозтар гирифтам, барое ки поёнаш трапетсия ҳаст, слишкам калтадам, поёнаш кушоди батофт. Барои ин нигоҳ кунед чӣ хел ман миёнро даровардам, чени тан накардам. ҳам аз миён даровардам, ҳам аз тарафи ватичкаҳо даровардам, аз байнашон, аз пеш, аз пушт даровардам. Бари куртаро духтам, зиёдиашро буридам, не ки аверлок назадам, барое ки якҷоя бо киса мезанем. Ҷои кисаро вақти пушитанда меёбед. Аз ман 53 сантиметр ман ҷояшро ёфтам. беда чӣ аз тарафи дарун ватичкаҳоро ман дароз кардам, ватичка валхи калта буд, гирифтам дарозтар кардам ва аз боло ман 53 сантиметр чен карда ҷои кисаро меёбем. Дастатонро чен монда, чени даромадани даст ҷо мемонед. Бо қайчи ҷояшро мебуред, камтарак 1 сантиметр мебуред ки 1 сантиметр ин ба мо дар кор аст. Дар вақти оли кисадӯзӣ расечко ба мо лозим аст. ман рости гап дар ҳамин куртаи резинка камакак азоб кашидам гӯё мешавад. Ман он қадар аз ин резинкаву аз вилиро қибоб ҳастам. ба хотире ки шумода духтан киса нишон додан, бисёриҳо бо меган ки вай духтан дар кор ва даласкадор ҳамаш мешавад оста оста. Магарам бо я резинкага гирему бо барои худмон дӯзем. Барое ки клиентои ман рости гап ҳамаш калонсол, ман куртои вадаласка, ман куртои чӣ намепӯшанд. Мана кисаро буридем, акнун онҳоро мечаспонем. Аз ҳамин расечкое ки буридагиен, мана 1 сантиметр кисаро болотар монда. Аз ин дарзи буридагитон то ин дарзи буридагӣ 1 сантиметр чӣ хеле ки бари куртара бояд медухтен меомад, ҳамун ҷои ҳавайда иноя медӯзен. баъде ки духтен онҳоро утюг мекунен. метавонен ки бо як строчкаи гамам дӯзед ё ки утюг кунед, фарқаш нест. баъд аз инҳо духтан мана то пеши чӣ хеле ки буридагием ку 1 сантиметре бо ҳамун дарзои пештараи баратонро часпонед ки унҷа кушода намонад. закрепка қатъи ҳатман аверлок зада манахе медӯзед гирдоба гирд. ин якум киса буд. дуюм кисаашро ҳам ҳозир нишон медиҳам. Инро акнун дар пеши мошина духташ қатъи мана ҳарду тарафаш бамонам хел аз 1 сантиметр боло монда, аз ҷои буридагӣ 1 сантиметр то ҷои ҳамин буридагӣ ровна 1-1.5 сантиметр медӯзед. ин аввал бари курта духтагӣ буд ку дарзаш мондагӣ. Анан болои дарзе ки кандед маълума, анан болои анавай қатъи дӯзедам мешавад. закрепкатонро ҳатман фаромӯш накунед. ин тарафашро ҳамин хел медӯзед ки кисо бояд сафбадар кунанд бо ҳамдигар. то пеши ҳамин буридагитонро медӯзен. манахе духтанда аммо тайёр мешавад. бинед ҳамаи дарзо болошам поёншам бояд туғри ғалта. то ҷое ки ман киса тамом мешавад ку ҷои буридагимон то ҳамҷоя бояд дӯзем, закрепкамона монем, барое ки мо унҷа канда будем ку ришта шавад. вақти дастдозида бо курта киса наканам, унҷоя мустаҳкамтар мекунем. поёншам ҳамин хел туғри монда аз рости анамо дар ҷои буридагӣ расечка ки монда будем ку аз ҳамон ҷо 1 сантиметр монда дарзатонро бо мустаҳкам мекунед. баъде ки онҷоро духтед, гирд ба гирд кисаро медӯзед. кисаи ман рости гап 4-5 шакл буд бурда будам.
анакун инро нахостам хеле бо камаки кулла кардам дароз шакл шуда мақсад ин кунҷашро буровардам то пеши анаму тамомшавие ки кисаро аз ҷое ки буридагӣ будем 1 сантиметр то ҳамҷоя тамом карда ҳатман закрепка мемонед. баъд якҷоя қапида бараш қатӣ киса қатӣ ҳамка авирлок зада то поёна меравед. айн тараф боз бо қадам мегиред. ана бинед омада ана қат меравед. мана духтаро бинед кисо тайёр шуд. аз ду тараф кисо шуд духтам. куртаи мо ранги чӣ омадагӣ гӯем миёнаш даромадагӣ поёнаш кушод трапетсия. аз тарафи қафоам бинед. мана бо нувони зебо ягон саволҳо бошад боз нависонед.